дар ҳамоиши илми фарҳангӣ бо иштироки доираи васеъи коршиносон, олимону адибон дар мавзӯи президент ҳомии манфиатҳои миллӣ ва кафили зиндагии шоиста андешаронӣ сурат гирифт. ҳамзамон дар чорабинӣ афсарону сарбозони вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, омӯзгорон ва донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва кормандони осорхонаи миллӣ иштирок намуданд. зимни баромади иштирокчиён гуфта шуд ки муҳимияти таҷдили рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар он аст ки мо бояд фаъолияти пурсамару ибратбахши пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро қадр намоем, зеро маҳз ба шарофати сиёсати муваффақонаю боровар, талошҳои пайваста дар роҳи ободиву осоишии ватан, азму ҷасорати қавӣ, арҷгузорӣ ба таърихи пурғановати миллати бостонии тоҷик ва ташаббусҳои созандаву некбинонаи ӯ, ҷомеаи ҷаҳонӣ ба Тоҷикистон бо нигоҳи боэътимод ва хайрхоҳона назар дорад. шоиста ёдоварист ки осорхонаи миллӣ зодаи давраи соҳиби истиқлолӣ буда бевосита бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис ёфтааст. аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зиёда аз 2000 ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ ба осорхонаи миллӣ эҳдо гардиданд ки онҳо аҳамияти бузурги таърихӣ ва осорхонавӣ доранд. бо истифода аз ин ашёи муҳим дар осорхонаи миллӣ толори тӯҳфаҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил шудааст. дар доираи чорабиниҳои ҷашнӣ аз ҷониби роҳбаладони осорхонаи миллӣ барои меҳмонон дар толори тӯҳфаҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон экскурсияҳо баргузор карда шуданд.